раиси Бонки Миллии Тоҷикистон мегӯяд, ду бонки бузурги гирифтори мушкил тавони баргардондани садҳо миллион сомонии муштарионашонро доранд. Ҷамшед Нурмуҳаммадзода дар як нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт, Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк 1.5 миллиард сомонӣ пули муштарионашонро барнагардонидаанд, вале амволе доранд, ки метавонанд фурӯхта пули онҳоро бидиҳанд. ин бонкҳо имконият доранд, онҳо моликият доранд, ки агар бо қиматҳои имрӯза на 3 соли пеш бифурӯшанд, метавонанд уҳдадориҳояшонро дар назди амонатгузорон иҷро kunанд. Ман ба ин бовар дорам, чун мо ҳар рӯз ба онҳо кор мекунем, ситод дорем, кор мекунем. Я это уверен. Почему? Потому что каждый день мы с ними работаем, у нас штаб есть. ҷамшед Нурмуҳаммадзода афзуд, ситод барои бозгардонидани қарзҳои ду бонк кор мекунад ва натиҷаҳо аллакай ба даст омадаанд. Айни замон раиси Бонки Миллӣ гуфт, мақомоти марбута тарҳҳои алтернативиро барои ҳалли сарнавишти ояндаи Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк ба ҳукумат пешниҳод хоҳанд кард. ҳоло як гурӯҳ аз ҳисоби шахсони баландпоя таъсис шудааст. дар он вазири молия, раиси Бонки Миллӣ ва дигар раҳбарони аввали вазоратҳо шомиланд. ин гурӯҳи корӣ дар вазорати молия кор мекунад. ба фикри ман дар ояндаи наздик ҷаласаи гурӯҳи корӣ баргузор мешавад ва онҳо пешниҳодоти худро дар бораи вазъи оянда ва идораи ояндаи ин бонкҳо ироа мекунанд. бино ба иттилои Бонки Миллӣ, қарзи Агроинвестбонк дар назди муштарионаш 700 миллион сомонӣ ва Тоҷиксодиротбонк 904 миллион сомониро ташкил медиҳад. ҳар ду бонки бузург аз миёнаи соли 2016 ба мушкилоти молӣ гирифтор шуданд. нахуст хазинаи банкоматҳо, баъдан хазинаҳои филиалу идораҳои марказии бонкҳо бепул монданд ва муштариён маблағи пасандоз ва ҳатто маоши худро гирифта натавонистанд. ҳукумат барои наҷоти онҳо аз муфлисӣ 3 миллиард сомонӣ ҷудо кард, аммо ин маблағ ҳам мушкили онҳоро ҳал накард. Шодмон Ятим, Озодии Душанбе.